салом алейкум. Лейтенанти калони бозрасии давлатии автомобили Идиев. ҳуҷҷататонро пешкаш мекардед? роҳи сафед. Hino bakın. Bakın! Bakın! Нобако? Командир тарсонди. Бо мегурезӣ, а? Мегурезам? Аз кӣ мегурезам? Ман гурехтӣ ку? Як соате ман тура сур мекунам? Ма командир нагурехтам. Чӣ хел нагурехтӣ? Не, ма як соате дар ҳамҷа алаф айболо парфтум барои ҳамин говмол. Алаф тайёр кардистам. Алаф тайёр кардистам? Шӯхӣ накунед командир. Не, ман шӯхӣ намекунам. Ман 15 сола дар ҳамин бозрасии давлатии автомобилӣ кор мекунам. Якум бор мебинам ки гову мола ба каска алаф метиҳад.